ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони Сомонаи Савдо ТВ. Дӯстони азиз, боз дар ҳамин навори имрӯза мо якчанд намуди мошинҳои арзон қабул кардем, ки пешниҳоди шумо мекунем бо нархҳои арзонош фақат. Ирӯз кароши 20 июли соли 2024 1000 рубл 120 сомонӣ. Ирӯза навор астай. Opel Astra F астай, Caravan Sedan хечибек. Toyota астай, Sefiro Nissan астай, BMW Troika астай, ВАЗ 2112 ҳастай, ВАЗ 21099 ҳастай, Daewoo Nexi ҳастай, Daewoo Leganzi ҳастай, Daewoo Matiz ҳастай. Баҳри шумо беҳтарин мошинҳои арзон фақат аз рӯи хоҳиши шумо ба дӯстон азиз. дар ҳамо комментария нависед аз куҷо то чанд сума мошин дар кор пешниҳодтон мекунем навори баъдинада. Ба хотири пешрафти канали мо Савдо ТВ номери 1 наворда лайк зарем бачаҳо, дар канали мо подписатсия кунед, подписатсия. аз навори баъдина бохабар мешавед. эълона мо сад мекунед азиз. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстон азиз, мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21099 ҳастай, ки дар ноҳияи Нуробод соли бароиш 1997 8000 сомонӣ меганаша. бо савдои хубам дорам. ин мошин камай 8000 сомонӣ. бензини газ, моториш 1.6 коробкаш механика. ватсапшон рақами 987 қатияй занг бизанед масъала кунед. ҳолати мошин миёна мега ҳуҷҷат дора 4 моҳа. балоно 50%, краскам 50%, хадавоиш миёнай. масъалаи утилизатсия кааги нестай. ҳамиш кам буд алишам мешава ба ягон 2106 боша мега. мақсад ки варианти алишам дора. худотон бо рақамои ватсапда занг бизанен, маслиҳат карда бигиреша бача азиз. лайкора занен, дар канали Савдо ТВ подписатсия кунен. навори баъдина худо хоҳад хонаҳои арзон мешавад, навори пагаҳина иншоалло. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Toyota ҳастай, ки ана ҳамин маркаш ҳастай, ки соли баромад 1996 Toyota Emina меганаша. дар шаҳри Хуҷанд 22000 сомонӣ. нархаш дизелни, моторди автомат. барои такси беҳад удобни. ватсапшон рақамои ахириш 0580. мошинча мега хулас созай, моториш д, автоматика, дизел, экономични, 5-6 литр расход дорад. салон тоза, сидени 8 каса, автоматика, мақсад коробкаш автомат. мошинча нозада. масъалаи утилизатсия буд шидагӣ, мақсад кадагӣ нестанд. нархи ахириш беҳуда занг назанен. 22000 сомонӣ Toyota Emina баҳри шумо бачаҳо. маъқул боша агар бози занг зада рафта харидориш кунед. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi ҳастай, ки соли баромад 1995 краскаи сафед. ҳастай нафарое ки ба хотири Nexi тамошо кесин мора. агар боша нависен ки мо тамошо мекунем рӯи хотири Nexi. дар шаҳри Душанбе соли баромад 95 13000 сомонӣ. сум мешид худам мехаридам. бензини газ, моториш 1.6 коробкаш механика. рақама барои тамос ахириш 2552. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор 100%, коробка 100%, балоно 100%, масъалаи хадавоям 100%. ҳуҷҷати солона буд шидагӣ муомила дора. срочна сум дар кор. Nexi Daewoo 95 сол 13000 сомонӣ. 13000 сомонӣ бо муомилаи хубам дӯстон дора. занг бизанен, маслиҳат кунед, бигиред. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ.
Daewoo Leganzi است که سال برآمد 1997 97 در شهر وحدت 19000 سومونی میگنشه. بو سودای خوبم داره. مردوی نو بنزینی خالی موتورش 1.8 نیست بچه، موتورش 1.6 کمرسات مکانیکا. واتساپشون 16.4 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. коробка ягон камбуд надора мега. кондитсионерш кор мекна. 4 балон нав. краска ягон мақсад камбуд надора. навай краскаш чашкиш варидам надора мега. аз соли 2010 то мақсад ҳозир як шахс ҳай кардесташа. мақсад мошин якдаста. задагиву варид надора. масла мақсад намехра. муомила кунем бародар азиз. нашоти нархш боз занг бизанида чахчахка бигиренша. мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. ваз 2112 аст ки соли баромад 2002. то вақте ки Саудо ТВ дар ютуб аста баъри шумо лубои химията мекунад. мошин хона набор мекунем ҳаррӯза. баъри шумо тамошо кунем. 2112 солиш 2002 дар шаҳри Душанбе 17000 сомонӣ. 17000 сомонӣ меган бензини газ. моториш 1.6 коробкаш механика. рақамошон барои тамос 0959 бози занг зад бихара шеринар. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. масъалаи моториш инжектор, краска тоза. нигоҳ кунед чӣ хечибек фасонай. кузов хечибек 2112 солҳои 2002. ина бигириш гулият када бигардиш. 17 та бо савдои хубам дорам. навор маъқул бошад нависен дар комментария ки Савдо ТВ ба пеш. рақами 5 плюсара бизанен. нависен аз куҷо то чанд сум мошин дар кор пешниҳод мекунем. мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra аст ки дар кузови сидан. ана сидан, мана сидан. краскаи сирх. солиш 93 дар Душанбе. нархша нигоҳ кунед. 21500 сомонӣ. нарх нест. 21500. и хечибек нест бачаҳо. нигоҳ кунед. сидани фурӯшияи сидан. бензини газ, моториш 1.6 коробкаш механика. рақамошон 30 31 099 занг бизанен маслиҳат кунем бигиренш. мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега. 4 чашка заводскои. мотор плюс коробка плюс ходовой 100%. 4 балони нав задагӣ, пусидагӣ надора. солиш 93 ам боша мега. пусидагӣ надора. боз муомила дора. 21500 сум дорӣ. ина биё ай пеш бин маъқул боша беги бараш мега бародар азиз. хулоси гап дӯстон азиз чахчахка бигиринша. мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. сезони каравано шид. тарбузи харбузаву ҳандала мекаши фақат баи Opel Astra дар кузови караван универсални мошина. солиш 98. последний выпуск. шаҳри Тузла қарор дорад 34000 сомонӣ меганша. 34000 сум каравани простой бародар азиз. тамошо кунед. бензин плюс газ. моториш 1.6 коробкаш механика. ватсапшон 9153. мошин ҳолати хуби техникӣ. мотор, кузов, ходовой ҳама созай. хулас зур полни ҳолати кори маълумоти пурра. рақамои ватсап занг бизанем бародар азиз бигиренша. чизе ки барои фурӯши реклама боша дар шумо дар ватсап имо дар аввал дар охири навор мондагиай видео карда тозака сурат бигирен. рӯишкунед рекламаш ҳисоби Саудо ТВ фасон карда худохоҳад рекламаш мекунем. фурӯшта мегзорем бародар азиз. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. Nissan Sefiro аст ки види зур. тамошо кунед. солиш 96. Душанбеда 28000 сомонӣ. хеле навора дар ҳаётам якум бор кардесам. мошинои айрӯи мақсад миллион састяниҳои чотка нархошон дар замин загӣ. 28000 солиш 98. бензини хӯли моториш ди автоматика. ватсапшон 2048 занг бизанен. срочно Сефирора мефурӯшем меган. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. задагӣ нестай, ҳама ҷош кор мекунад. кондитсионер ях кор мекунад. 5 моҳа ҳуҷҷат танировка дорад. фақат мегирӣ ҳай мекунӣ мегардӣ. фикр мекунам дар аму
шумо ака мумкин бигем ки мошинро беҳад бисёр таъриф кардем. Мошиное ки мақсад арзанда ба таъриф аст, таърифш мекунем, чунки ҳами маълумотое ки мехонем ҳамаша мо дар роҳимон мекунем. мо шумо дар муро ҳам хеле мехонем то ватсапша дар экран меса дарша тоза мекунем. мегзарем ба нуҳумин мошини фурӯшӣ. BMW тройка астаки Series солиш 2000 сол дар шаҳри Ваҳдат 32000 сомонӣ, краскаи сия, дискҳои фасон, баллонои зур задагӣ аст. 32 бо муомила дорад, бензини холӣ, моториш 1.8, коробкаш механика. маълумотои пурра, рақамои WhatsApp 9393 занг мезанен, маслиҳат мекунен, мегирен. ҳуҷҷат надорад. мақсад ҳуҷҷати солона тамом шудагӣ нагуфтанд ки утилизатсия ҳаст нест, нагуфтанд. иша маълумот нагирифтем то ҷое ки ҳамин маълумот расид. дар Ваҳдат 2000 сол 32000 бензини холӣ, моториш 1.8 механика. бо маълумоти пурра видеонавори ҳамин мошин лозим боша, агар WhatsApp нависен рӯйтон мекунам. азиз мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. бачакҳое ки хечбек хоҳиш кунед тамошо кунед. Opel Astra дар кузови хечбек соли баромад 95. шаҳр Душанбеда нахаду 32000 сомонӣ бо савдои хубам дорам. Бензин плюс газ, моториш 1.6, коробкаш механика. инами хечбек бояд дарҳол чӣ шава савдо карда шавад. ойнои сия, танировкаи 4 моҳа дорам. 32 бо савдо мешава, алиш мешава, намешава нагуфтан. хулоси гап ин тарафша маслиҳат мекунен. 27 номерошай занг мезанен, аз номи канали мо Савдо ТВ чақчақ мекунен, мақбул боша мегирен. навори пагоҳина худо хоҳад навори хонаҳо мешавад, заминҳо, квартираҳо қабул кардем. навораш мекунем, касоне ки хонахар ҳастен тамошо кунем. нашоти хечбек боша, рақамоша занг мезанен, маслиҳат карда мегирен. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz аста ки соли баромад 2001 сол дар Душанбе. ана ҳамин Matiz бояд срочна савдо шавад бо нархи 17000 сомонӣ. бензини газ, моторша бинед 08 заправка мекунем, фурӯмӯш мекунем. бародар азиз, бензини газ, коробкаш механика, моториш 08. рақамои 16 да метавонен занг бизанен, маслиҳат карда бигирен. мошин беҳад камрасход дӯстон. ай бо касоне ки Матизро ҳайкаги мефаҳма. ҳолати хуби техникида қарор дорад. алиш мешава, намешава нагуфтан, камтар муомила дорад. маълумоти пурра метавонен занг бизанен, маслиҳат карда бигирен. навори Савдо ТВ бо 11 мошин тамом шид. фикр кардем ки навори мо маъқули шумо шид. ба як дона лайки бепул Савдо ТВ-ра гарен дастгир кам метавонем. бародар азиз, дар комментара ҳатман нависен аз куҷо то чанд сума кадом маркаи мошина хонаҳо дар кор. аз рӯи комментҳои шумо ҳаракат мекунем навори байнаро пешниҳод кунем. реклама қабул мекунем, чизе боша хона, замин, мошин, квартира дар WhatsApp рӯй кунем, суратай, видеоҳай чизе боша пасонка рӯй кунем, рекламаш мекунем, фурӯша мегзорем. иншоалло ҳаракат ка кортона ба расонем. лайкотона бизанен. боқӣ дар амони худо. навори бадна, хонаҳои арзон баҳри шумо зиндаву сарбаланд бошед дӯстон.